Madina тамошо кина апай Madina вара гуфт ки ака iPhone 13 Pro камера кина iPhone 13 Pro пачка пломбош кандаги неса ина бардаро 12 то вардаги бардаро пачка ина налако рабзани бидои нав мекунем шумо намия телефону пачка ина нигоҳ ки апай Madina чӣ хелай сасаниш пачка ина мақсад куркнишам зура ина мақсад зура зидан ҳамам хеле истифода бурдаша ина телефон сасаниш пачка вообще хид намекунӣ ина 1700 сомони пачка ина лайкора бизанем видеои нав мекунем шумо наме кадом мехарем бародаро любой ҷо доставка бепулай шутимо бародарои ғариб агар шумо мехарен ай телефони 300 сима 400 сима то 10-15 ҳазор бародаро дорем шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Бовар магазини акаи сифонаи бародаро ай ҳамаи дуконда бу 400 сим 500 сим арзоне любой модел айфонро дорем бародаро марҳамат тамошо кунед комби телефон даем ҷа шумо телефон алиш мекунем болои сумтен телефони сухтагӣ шикастагӣ берем болои сумтен телефони пачка то метем ина марҳамат тамошо кунед шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Бовар магазини акаи сифонаи бародаро занг мезанед ки айфонро овардагим буд мекунем нусбага марҳамат ина любой модел телефон ҳаст.